Дар хушругит бумбармай духта. Бихрам хидма. Бихрам хидма. The Bluetooth device is connected successfully. This is mine. Extra, extra, extra. No, but that is for you. This is mine. Ciao, Зангири ай Данғара, хона домод мебара. Зангири ай Душанбе, дар гӯшакот мепара. Зангири ай Файзобод, меган тра худо дод. Зангири ай Ҷиргато, дарди байни қошиш хо. Зангири шаҳри Исо, медави то Зарнисо. Зангири шаҳри Регар, гӯшу майнат мешакар. Зангири шаҳри Қирған, авқоташон серуған. Зангири шаҳри Хуҷанд, вой ман мурам қанд таза. Вой аламой зангири, зан нагирӣ мен бирӣ. Вой аламой зангири, зан бигирӣ мен. Ай Москвам бегонӣ рафтесам, дастам да баклажка. Шайтон ғизғиза кардест, ки ягонта биза. Ай, ҳами фаҳмиди торикида? Бигам, фаҳмиди? Агар кадомеро хафа карда бошам, хубаш кардам. Агар кадомеро накардам, бахшиш. Вақт набуд. Тамошо мекунем Қоратаппака, Тойота Прадо бин, легенда мошин манамин. Пулдор ки шави, ту тошна ҳамин мехарӣ, бепул ки монӣ, тамом, айн фромди ботам чумои кӯна мешӣ. Так что ҳама вақт бизнеса ба пеш бар, банкрот нашав. Манахи мошино ки мазза кара гард. Соли мошин 2018, мотори мошин 47, бензини холекатӣ, худи мошин Европа, чормартик балоно мана. Салом, бамазашки! Впервые на нашем канале конкурс. Самый честный конкурс для вас. Призы очень достойные. Первое место 10 тысяч рублей, второе место 7 тысяч рублей и третье место 4 тысячи рублей. А правила очень простые. Нужно всего лишь подписаться на канал «Западный Таджик». Ссылка на него будет в закрепленном комментарии. Оставить комментарий под этим видео, и все, вы участник нашего конкурса. Когда на канале «Западный Таджик» наберется 10 тысяч подписчиков, мы проведем розыгрыш и выберем счастливчика. Все, всем желаем удачи, принимайте участие в конкурсе. Чӣ бояд кард, ки шавҳар аз зан тарсад? Эй, ту чӣ хондестай? Иҷа рецептҳои нава дидестам. Бо уже рецепта шумо мебинед, на? Мардак, вақте ман мурдум, шумо зан мегиред? Вақте ту мурдӣ, зан мегирам? Не, намегирам. О, чида шумо зан намегиред? Шумо бояд зан гирен ку. Яки рост мегӯӣ, зан мегирам. Баъд дар хонаи худмон зиндагӣ мекунам. Баъд дар ки ҷо зиндагӣ мекунам? О, дар хона зиндагӣ мекунам. Дар кухние, ки ман авқот мекунам, ӯ авқот мекунам. Баъд дига дар ки ҷо авқот кунам? О, кухнида авқот мекунам. Дар спальни худмон хоб мерава. Конечно, ту вақт нестӣ, дар ҳамон спальни хоб меравам. Мошини шуморо ҳай мекунам. Не, вай механикае карда наметавонам. Хиёнаткор. Я не хочу, Фарух, я люблю тебя, пожалуйста. Ман Криштиан Роналдоюм, ман Месси нестам. Ты кто такой вообще сказать, что это твоя машина? Это моя машина, это моя машина. Это рули мои. Ҳамзамон ногуфта намонад, ки агар аз мағозаи мо харид накунед, мо ҳатман аз шумо меранҷем. Охам кали маъруфам мегум, дар сари кали ту ма ҷону мохи зи ман ранҷидаи, сари қабрат ранҷидаем. Қатъиам гапои фачод. Эй, ту кай бас мекунем корта? Ту дар бади ҷони ма задагӣ, ҳамира медонӣ, дар бади ҷони ма задагӣ. Ранги наму бевои занаку як умр мешинӣ, фақ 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 кадагӣ мечакӣ. А бача, ай бай шармай, охи басаш ку. Актра ягом ифтихорнома метан, медалат метан, акаям корот. Ягом ифтихорнома, медал гирифти, ака? Дар сари кали ту ман лижа кунам, ту аҳ одам нашидӣ. Ё ҳами ту мада ошиқ шидай, чӣ дарди задагиай маъруф? Ам фақат аҷинот баростаи ман. Мегум, пеш ягом мулло барам, та дод бихонум, соз шай. Худо саломатӣ табитаи, ба худо ҳайф шидӣ. Не ки ту ҳайфе, чӣ шидӣ, пир шидай, ба амри ту ҳарчай чӣ мондай охи? Ам ту ба фикрам кам-кам касали ҳавоӣ дорӣ. Фақат аҷино дама меқапам, фақат аҷино дама меқапам. Ба худо қасам, маъруф ку, ҳами қадар назарам шум шидагие, ки бовар ки безор шидагӣ. Ҳама видеои тура рӯй мекунанд. Э, басай охи, ту аниқ мада ошиқ шидагӣ. Хай, биё бигирам та охи, айқа гап занида. Дар кор набудам ко, хиёл мекунам бисёр хушрӯш кардем. Моҳираҷон дар Туркия буд, зулфаш пари турк буд, и турк зулфоша бофтак, сӯи Тоҷикистон партофтак. Тоҷикои мо Моҳираро қапиданд, дар кабинет дароварданд. Ина афти Моҳираҷон бинеде, бародарон, и чиста шери химай. Худо бигираш, нав ака қати Фарух ЗАГС карда буданд, чала пала ҳамдигарӣ шуда, зеби ҳамдигариш доштан ами лесбиянко. Ана, Нигин, мактабоям тамом шуд. Акун чӣ хел плано? Ман бизнес мекушам, мошин мехарам, бизнес леди мешам, мазза када мегардам. Ту чӣ? Ман немецкий курс ба мерам, сони Германия рафта мехонам, сони омдату бо ин бизнес мекушам, бизнес вумен мешам. Ман нафаҳмидам, ки барои чӣ то ҳозира ман безанам, барои чӣ то ҳозира шумо безанем. Ман аму сир, ҷои асосии ҳамин чиза нафаҳмидам. Барои ҳамун ин видеоро дар безанои дигаам роҳӣ кунем, ки ваёам бифаҳманд, ки ай чӣ сабаб то ҳозира соҳиби зан нашидестам. Мара ай вақте ки Худованд ақлам дода, ман дуо мекунем, ки Худоё, мара як зиндагии ором насиб гардон, як зиндагие, ки вақтам хуш бошад, гӯши гарданам тинҷи ором бошад, як зани насибам ки бе косметика хушрӯ бошад, феъли рафтори хуб дошта бошад. Ана барои чӣ ман соҳиби зан нашидестам? Накунен идора дига монен, ҳамун чӣ хеле ки ҳамун Худованд лоиқ медона, дуо кунен, ки Худованд чӣ хеле ки ҳамун худат лоиқ медонӣ, ҳамун хешаба тен, басай. Ҳар чӣ хоҳиш накунен, ай пешхитон кунен, хе мемонен симтонда бадай гандай, ҳамун главный бигирен ша, накунен ҳар дуо, хай. Спасибо за просмотр и дальше ба тоҷикӣ мегӯем: подписаться кунед, занҷироқа биҷиқену нарчилика бардорем. 361 волта райдер ванилем падарка да дуруни торта. Басои бузбала баробари гӯш кардани рап наҷум бакала, адреналин дар мағзи сарам баробари задани бигма.